возможность худованд метия, неки илм набошад тура истифода кардан наметои. Мана мисол ман чандин одама ёд метиям, неки ягон хешам намебиёд ки ман ёдаш диям. Ҳамон ба худо надодааст ки ин возможность истифода бар. Ки фаҳмед? Диққат. ҳис кардаистаде? Ин беҳад зарур аст. Ин беҳад зарур аст фаҳмиданаш. Пойдёмте дальше. Бедни мисли категория страха. Ана ин чи? Мағзои устуғони мардуми мо ҷо шудаги криной образам. Бисёртар мардуми камбағал тарзи фикронаш абболои тарс аст. ин чи гуфта гап? То ҳаёт маҷбураш накунад ва ягон кор намекунад. То азоб накашад намекунад. нигоҳ кунед, ҳамин мардуми агар гапи хуб гӯй кун намекунад. ҳамин шарт аст ки бояд ки азоб кашад, бояд ки заҳмат кашад, бояд ки роҳи қин қад дирад, баъд қадраш ба мерасад. анавай фикронаи камбағалӣ ай. барои ҳамон худовандам як бор, ду бор, 10 бор, 20 бор мегӯд, кадом сура хунда будам ки гуфта буд таҳлил ба ки ё Муҳаммад рафта расон ки мо беҳад сахихем, беҳад меҳрубонем. бо паса ҳавай омадагӣ буд ки ду ҷумлаш намедонам кадом сура буд ки не ки бо рафта таъкид кун ки ғазаби номанам хеле ғазаби сахт аст. ана кун ҳамоне ки нағзи қатти нафаҳмид мана ин ба гирифторай. ки фаҳмид? ин беҳад зарур фаҳмиданаш. мардуми сарватманд бошад, абболои меҳр шуда кор мекунад. мана мисол гоҳем, вақте ки орзу дорӣ, орзу ба боварӣ карда, арӯяш кор кардан, ин фикронаи меҳр аст. аз бораи ҳамон коре ки мекунӣ, ҳамон кора нағз дида кардан, ҳавая ба сифат кардан, ин абболои меҳр аст. тамоми китобҳои дунё хонедага мегӯяд надо любить свою работу. аз болои меҳра ҳамон меҳнат чуба ки умра давай ба гузаштан аст ку. меҳр бисёр одама бақувват мекунад бачаҳо. меҳри падару модар, меҳри фарзанд, меҳри ватан, меҳри инсондӯстӣ одам беҳад ақлаша бузург мекунад. одам ки меҳраш бақувват шуд, ақлаш нафсаш ба зураш мерасад. одам ки меҳраш хароб шуд, ақлаш нафсаш ба зураш намерасад. меҳр бисёр ёрдам мекунад. бедни мисли категориями препятствий. мана ин чиз беҳад мардуми мо ба бисёр. ҳамин фикри хуб аст, ақидаи хуб пайдо мешад. не ки вай корад наметод кардан чиба ки пеши чашмаш ба чӣ? фақат камбудӣ. ҳозир ин кора кунӣ намемонад, пул надорӣ, ту ҳеҷ ки дастгирӣ намекунад, мешикананад. бисёр хешу табори мана мегӯям ки Тоҷикистон бо бизнес накунӣ. ман мегӯям чиба? мегӯям намемонанад. ман мегӯям чиба? ҳамаи мардум кардан чиба мана намемонад? о накунӣ. о чиба? мумкин не, ту намефаҳмӣ. сам мега ҳамин гапа ки мегӯд? писарамаком, хештаборам, язнаҳом, ҳамаш мегӯд. аком мегӯм, бо накунӣ ҷо ба ин кор. ман мегӯм ҳақ хуб. не ки ман кардан мегирам. вай ватанам аст. ман дилам месӯзад мардумам ба. Чингиз Айтматов мегӯд ки ватан ин халта нест ки кифт ба гирифта гардонӣ. агар не нархи вай ватан як грашабам туре намебиёд. ҷои ватан ягон чӣ намегирад. ягон вақт ягон чӣ намегирад. ватансоза ёд гирифтан дар кор. анами фикронаи камбағалӣ намемонад мардуми моя кор кардан. фикронаи камбағалӣ намемонад. анами фикронаи камбағалӣ мана ин препятствие. як дута хешама ман гуфтам ту кардӣ ҳамин ту намонданӣ кардан? мегӯд не ман диданам дигарон намондананд. гуфтам дар куҷо ту медонӣ? ту куҷо медонӣ? карданги обод кун, аста кун. як рӯз не як рӯз карданат дар кор. имрӯз не пага не фардо, як рӯз не карданат дар кор. хуна месозӣ ку.
чим хона сохтан корхона соз. Хоне сохтаги хишту пулат хишту вай ба банд шуда мебуравад. Ягон фоидаш нест. Все равно соз. Налог қимат мегун, намемонанад кардан, бо накуним. Налог қимат мефурад акси чи ба? Аксе ки ҳамун корхонаҳо кам аст. Мана мисол агар ки ҳамин стола ду кас бардоред вазминитон мекунад, 50 кас бардоред ҳис намекунед. Ки фаҳмид? Агар корхона бисёр бошад, ҳамун налог пештон тамоман намебиёд. Бисёр буданаш дар кор, бисёр шуданаш дар кор. Баъд ин заҳмату ин камбудия ислоҳ карда мешад. Дига илоҷи дигаш нест. нигоҳ кунед, мардуми камбағал доимо камбудӣ кора мебинад. Доимо камбудӣ кора мебинад. Одаме ки фикронаш камбағали айку мебиёд доимо камбудӣ кора мебинад. Фикру хаёлаш ҳамин. Бовар мекунад ранги лаборант мекувад мекуде камбудия меёбаду ҳамуна мегӯяд. Аку муҳит дига де мардуми мо муҳит дига Тоҷикистон ба. Аку ман гирифтану қатъи партнёрам гуфтам ки якҷоя кор кунедон. Ҳар боре биём акум фақат таъна мекунам партнёрама. Мегӯяд вай ин хел мекунад, корба намебиёд, ун ту мекунад, фалон мекунад. Ҳаме қадар гуфтан ки ман гуфтам аку ҳамин қатъи вай шумо кор накунед меша. Ту акум гапи вай мегири мана не а? Ман гуфтам гӯш кунед, шумо қатъи вай кор накунед мешад? Чунки ман мефаҳмам фикрона дига. Ҳамин як по ба туфли, як по ба калӯш пӯшед неудоб наку. Ки фаҳмед? ин беаздарур фикрона дига. Одаме ки фикронаи камбағал дорад муҳитамо хел кун. Ман дидам ки дига ва одам дига кардан наметавонам. Просто гирифтаму қаттим гардудан гирифтам дунё ба аста-аста. Ҳар як сол 2 бор 3 бор гирифта гардондана сар кардам. Дигар ҷои дунё нишон додан. Вақте ки одам дида фикронаш дига шудан гирифт, акун агар ки гап занам ки ин хел куне мегӯям ҳамун вақт кардан дар кор будааст. 2001 сол ҳаме хеш таборама ҷамъ кардаму ош додам. 2001 сол он вақт ба $300 ба бизнес мекардед, $200 ба бизнес мекардед. бовар кунед, як сумка бор мехаридед мебурдед, бизнес сар мегардед. 2001 ҳамаша ҷамъ кардаму хонама ош кардаму гуфтам гӯш кунед, язнаҳома писарамакома ҳамаша гуфтам як дуташ Зафаробод ба замину вай дошт. Ман гуфтам замин ги биё ҳамамо $100 ҷамъ мекунем метавонем ту кор кун. Он вақто нафт пайдо шудааст. Он вақто ҳаме котон буд, кимчи буд, аз вай мегирифтанд. 1 литр 1 тон саларка мегирифтанд, 3 тоншон менавист. акси пул набудаги ба пахтаҳошон $1300 агар 1 тонни валакна боша $700 мегирифт. акси ки пул надоштанд. нигоҳ кунед, ҳам аққад мезан, ҳам бар. гапа фаҳмиданед? Ман гуфтам биёед ҷамъ мекунем, ин одам пул метиҳем, заминаш обод мекунад, соли оянда камакак пул мекунад. ҷамъ мекунем, биёед анасунед. Якташа гуфтам ту начальник гаи, ту ҳамин рай, ман ҳамин рай тарафи ҳамин повороти қайрокум он вақт бозор набуд. ҳозир бозори калона. ҳамин ҷо ба камтар замин гирифтати ман медонистам ки ҳамин бояд шавад. аку ман бисёр дунё гашта дидам ку 5-6 сол. Инҷи ин хел мешавад. Вай якташа гуфтам ту шеф-повар ба қувват бидӣ. Биё мо партем $100 ту ба ресторан кунем. Як кас зураш намераса, не ки ҳама кам-камак партем ним сол ба як кас бизнес пайдо мекунад, бо ним сол як кас дига, бо ним сол як кас дига. Баъд аз 3 сол мебинед ки ҳами шумо даромадатон аз $300-500 зиёд меша. ҳами гапама 2 соат гуфтам. нигоҳ кунед, ако ҳар як поколени ба поколени падару модар як поколени, баъд ману шумо як поколени, фарзандомо як поколени. ҳамин поколени мо ба ма ҳама фарзанди хурдтаринам. мо ба чӣ хела саре ниязба хурда ҳеҷ ки гапаш гӯш намекунад го. кулухам калона, не ки қимат наместад тилло. гапе ҳеҷ ки намегирад. анакун ҳаме гапома ки гуфта тамом кардам, як 2 соат барин лексия хондам. баъд аком гуфтан ки додарҷон ту чашмота кушо, инҷа Америка нест. шумо приза мекунед? чӣ ба фикрона камбағале. ман чӣ мегӯм, чашми во дига чӣ дидастода. ман дига чӣ мегӯм, ва ё дига чӣ дидастода. ман ҳамон чизе мегӯм ки ва ё наметод дидан. То есть нужно видеть, чтобы это видеть, а у них не хватает это. Пошума гуфтам ти ин кор кун, ваша фалон кор. Не, ҳеҷ не. ҳама якҷоя шудану мана убедит кардан ки ин корро Тоҷикистонма намеша. ана ҳамин фикронаи камбағалиай.
фикронаи сарватмандӣ чи ай?